вазъи ҳассоси ҷаҳони имрӯза бахсус ба танқисии шадиди озуқаворӣ дучор гардидани чоряки кишварҳои дунё моро водор месозад ки ҷиҳати таъмини ҳадафи стратегӣ ҳифзи амнияти озуқаворӣ тадбирҳои иловагӣ андешем. аз паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон. яке аз соҳаҳои муҳимтарини иқтисоди миллии мамлакат ин соҳаи кишоварзӣ маҳсуб меёбад. мусаллам аст ки таъмини яке аз ҳадафҳои муҳими стратегияи ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ асосан ба сатҳу сифат ва рушди соҳаи кишоварзӣ вобастагӣ амиқу дақиқ дорад. кишоварзӣ шуғли қадимаи мардум ба шумор рафта бо истилоҳҳои деҳқонӣ, барзгарӣ ва фаллоҳӣ ном бурда мешуд ва ҳамчун соҳаи муҳиму асосии истеҳсолоти ҷамъиятӣ маҳсуб меёфт ва аҳолиро бо маводи озуқаворӣ ва корхонаҳоро бо ашёи хоми саноатӣ таъмин менамуд. пас аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурӣ ислоҳоти иқтисодӣ оғоз гардид ва бо мақсади истифодаи пурсамар ва оқилонаи захираҳои замин ва об афзун намудани истеҳсолоти кишоварзӣ 25 июни соли 1996 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҷдиди корхонаҳо ва ташкилотҳои кишоварзӣ қабул гардид. қабули фармони мазкур ба соҳибихтиёрии деҳқонон барои парвариши маҳсулот мусоидат намуд. ислоҳоти гузаронидашуда дар соҳаи кишоварзӣ имкон ба миён овард ки хоҷагоҳи деҳқонӣ дар интихоби истеҳсол ва фурӯши зироатҳои кишоварзӣ озод бошанд. рушди соҳаи кишоварзӣ барои таъмини босубот ва мутаносиби аҳолии кишвар бо маводи хӯрокат тавассути афзоиши мунтазам ва устувори истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, баландбардоштани сатҳи даромаднокӣ ва бо ҷойҳои корӣ таъмин намудани аҳолӣ, инчунин ҳифзи захираҳои табиӣ мусоидат менамояд. ноҳияи Дӯстӣ яке аз ноҳияҳои аграрии вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта, соҳаи асосиашро кишоварзӣ ташкил медиҳад. аз рӯи маълумотҳо бештари аҳолии деҳу деҳкадаҳои ноҳия шуғли кишоварзӣ доранд. паҳнои васеъ, замини зархезу ҳосилхез ва оби мусаффои ин мавзеъ барои ба даст овардани рузқи рӯзии фаровони мардум имконияти васеъ ба миён овардааст. мардуми ноҳия бо истифода аз обу замин тавонистанд зиндагиашонро ободу рӯзгорашонро осоишта гардонанд. дар ноҳия 15369 гектар замини кора мавҷуд аст ки аз ин 15086 гектарашро замини обӣ ташкил дода, дар онҳо 3144 нафар ҳамчун замин истифодабаранда фаъолият дорад. мусаллам аст ки шуғли асосии мардуми деҳот кишоварзӣ аст ва ягона манбаи рӯзирасонашон низ маҳз ҳамин замин аст. дар ноҳия 4 адад хоҷагии деҳқонии тухмипарварӣ, 42 адад хоҷагии ёрирасон ва 3021 адад хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд аст ки ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ машғул мебошанд. истифодаи замин дар ноҳия мувофиқи мақсад ва аз рӯи талабот ба роҳ монда шудааст, яъне бояд замин самаранок ва оқилона истифода шавад ва ягон қитъаи он бекору бесамар намонад. аслан деҳқон дар интихоби кишти зироати кишоварзӣ озод аст ва он зироатеро интихоб ва кишт менамояд ки даромаднокии хубу манфиати бештар ба хоҷагию хоҷагидор биёрад. додани озодӣ ба хоҷагиҳои деҳқонӣ дар парвариши зироати кишоварзӣ иқтидори соҳаро ба маротиб баланд намуд. ин аст ки дар солҳои охир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили ғалладонагиҳо, пахта, картошка, сабзавот, полезиҳо, меваҷот, саршумори чорво ва парранда рӯ ба афзоиш меёбад. این در ناحیه هم اگه 13907 گیتار زمین کش
موجود می باشد. از همین ما 2725 گیتار با علاقه ما زمین های خلادانگی و از همین ما 1822 گیتار با گندم کش کرده بودیم. گندم علاقه 90% ما جمع آور کرده. گندم هر یک گیتار 48 داره حاضر رانده استودیم. ما امروز جای گندم دا کیش تکرار گذارنده استودیم. جای گندم دا لوبیاگی ها مثال مکدون، مکه سیلوس، لوبیاگی ها، موش کرده استودیم. ما علاقه زمین ها دا جای گندم دا مردم خواجه دیقانی ها کیشتی جور مکدون، کیشت مکه سیلوس گذارنده علاقه مکه برآمدگی. خب دوی ما در ناحیه 1200 گیتار سبزوات داریم. از سبزوات ها ما یکم کیشت کارچکه 260 گیتار باشد. ما علاقه 260 گیتار کارچکه پول جمع آور کرده در یکم شده در ناحیه در بیرون ناحیه ما کارچکه در بازارهای ناحیه دسترسی کردیم. بعد وی ما کرم، خب گل کرم، خب لبلبی سرخچه دیگر سبزوات من این سال ما در ناحیه قریب 60 گیتار کرم داشتیم. ما در کرم صادرات در روسیه، در قزاقستان، بازارهای جمهوری با دسترس کرده. صادرات خیلی نقص را بهره‌ماندگیمون در ناحیه 960 گیتار پولیزی می باشد. ما پولیزی را پرگی زیاد 110% اجرا کردگیمون. پولیزی یکم ما هندلک در جمهوری ای ناحیه ما می برای. ما هندلک علاقه قریب 375 گیتار هندلک کرده باشیم. هندلک پر جمع آور کرده. هر یک گیتار 375 سنتری جمع آور کرده. بازار ناحیه با ای بیرون ای ناحیه دسترس کرده. بازارهای شهری دوشنبه، باختر، منطقه کلوب دیگر ناحیه با دسترس کرده استودیم. در سالهای صاحب استقلالی مملکت جهت رشد ساحه کشاورزی از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان گذرانیدن اصلاحات زمین، تجدید خواجگی ها و قبول برنامه های دولتی عاید بر رشد ساحه رستنی پروری، چارواداری، تخم پروری و تأمینات با تکنیک کشاورزی بر رشد ساحه تکان جدی بخشید. در مجموع تا امروز در ساحه کشاورزی 13 برنامه دولتی ساحوی قبول گردیده است. کشاورزان ناحیه دوستی نیز برای اجرای عملی برنامه‌های دولتی و دستور سپارش‌های راهبریت دولت و حکومت مملکت ثابت قدمانه مهنت نموده با استفاده از قطعه زمین استحصال محصولات کشاورزی را افزون می‌گردانند. пахтакорӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. имсол кишоварзони ноҳияи дӯстӣ дар майдони 7700 гектар кишти пунбадона гузаронида аллакай чуноне ки ба назар мерасад нашъунамои пахтазор хело хуб мебошад. гурӯҳи эҷодии мо дар яке аз хоҷагиҳои калонтарини ноҳия хоҷагӣ ба номи эргаш султонов қарор дорад. аҳли заҳмати хоҷагӣ дар майдони 300 гектар кишти пунбадона гузарониданд ва дар натиҷаи меҳнати софдилона сари вақт гузаронидани агротехникаи кишт, коркар ва нигоҳубини пахта имрӯз ҳар як ниёл ғарқи гулу шона буда бештари ниёлҳои пахта ба кӯракбандӣ шурӯъ намуданд. пахтакорӣ чун соҳаи асосии кишоварзии ҷумҳурӣ боқӣ монда дар пешрафти иқтисодиёти миллӣ аҳамияти калон дорад. пахта ҳамчун маҳсулоти стратегӣ ва содиротии давлат ба ҳисоб рафта баландбардоштани самарабахшии соҳа ба фаъолияти пурсамари кишоварзон ва ба роҳ мондани парвариши дуруст дар асоси технологияи муосир алоқаманд аст. нашрнома пахта хеле хуб мебошад. пахтаи ноҳиямон кӯрак ба шона ба шиштагӣ аллакай кӯрак кардагӣ. хуб мо 25 июнба мо сарчина сар мекунем. خب من نوع پخت ناحیه به خیلی خوب می باشد. در جنت خطلان ما تخمی دوستی را استفاده برده. علاقه با جنت خطلان تخمیش خشانه به نام دوستی نام گذارنده. تخمی دوستی خیلی نازم می باشد. پارسال هر یک گهتر ما قریب 40 سنتر 42 سنتر حاصل گرفته بودیم. امسال نیت داریم قریب 45 سنتر حاصل راندن. بغیر از وی ما در خواجگی به نام اشپسات مایا کش کرده استیم 4505 405.
албатта рушди соҳаи пахтакорӣ аз бисёр ҷиҳат дар баробари риояи дурусти агротехника аз сифати тухмӣ вобастагӣ бештар дорад. дар хоҷагӣ ба номи Эргаш Султонов ки самти асосиашро тухмипарварӣ ташкил медиҳад, ба интихоб ва кишти тухмиҳои навъҳои наву серҳосил аҳамияти зарурӣ дода мешавад. дар хоҷагӣ мазкур ҳама шароит ва имкониятҳо барои рушди соҳаи пахтакорӣ мавҷуд мебошад. аз рӯи имконият ҳамасола дар хоҷагӣ майдони кишти пахта васеъ мегардад ки кишти ин зироати стратегӣ иқтидори иқтисодии хоҷагиро баланд мебардорад. дар хоҷагӣ мо 625 гектар майдони кишт дорем, аз он ҷумла 300 гектар пахта киш кардем. нашрнома хуб аст, гули шонабандию кӯрак дида мешавад. дар хоҷагӣ дар баробари кишти пахта кишти дигар намуди зироатҳои кишоварзӣ ба роҳ монда шуда истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд мегардад. пешравии ҳар як кор аз малака ва таҷрибаи бои мутахассис вобастагӣ дорад. маҳз дар соҳаи кишоварзӣ ба қавле забони обу заминро надонӣ ва ба онҳо муносибати неку дилсӯзона надошта бошӣ, ҳосили фаровон ба даст оварда наметавонӣ. муносибат ба замин аз шудгори саривақтӣ ва хушсифат оғоз гардида то ба кишту коркар ва дар муҳлатҳои зарурӣ додани обу ғизо мебошад. дар хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонов ки ҳар як мутахассис дар ҷои худ ва вобаста ба пешаи худ кору фаъолият мекунанд, камбудие дар кор ба назар намерасад. дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ноҳия баъди ҷамъоварии ҳосили кишти асосӣ ба кишти такрорӣ шурӯъ намуданд. аллакай дар аксар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ки кишти такрорӣ гузаронда шудааст, донаи киштшуда аз ҷайби хок сар кашида ба замин сарсабзӣ бахшидааст. кишоварзони ноҳия малака ва таҷрибаи бои деҳқонӣ доранд ва бо замин муносибати хубу дилсӯзона мекунанд ва хуб медонанд ки агар муносибатро ба замин хуб намоӣ, замин ҳам дари ганҷашро ба рӯи ту боз мекунад ва хирманатро пурбор мегардонад. ҳамаги заминамон 808 гектар мебошад. 300 гектаршон пахта, ана дигар 250 гектар мана ғаладонагӣ буд, 200 гектарш полизӣ буд. мана аллакай ҳосила ҷамъ кардан 90 гектар зиёда кишти такрорӣ на макаҷвориро сар кардем кори. ҳадаф ва мақсад аз истифодаи сабараноки замин, истеҳсоли барзиёди маҳсулоти кишоварзӣ ва ба ин васила баландбардоштани сатҳу сифати зиндагию рӯзгори мардум ва бо ҷойҳои корӣ таъмин намудани аҳолии деҳот мебошад. дар ноҳияи дӯстӣ ба ана ҳамин ҷиҳати масъала диққати ҳамаҷониба дода мешавад ва назорат аз рӯи истифодаи замин, истеҳсоли барзиёди маҳсулоти кишоварзӣ пурзур карда шуда, дар ин самт натиҷаҳои назаррас ба даст омадааст. дар истеҳсолоти кишоварзӣ об мавқеи асосӣ дорад ва бе об рушди соҳаи кишоварзиро наметавон тасаввур намуд. сарсабзӣ ва нашрунамои ҳар як зироати кишоварзӣ аз оби ноб сарчашма мегирад. манбаи асосӣ бо оби полизӣ таъмин намудани хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи дӯстӣ ин ҳавзаи дарёи вахш мебошад. хоҷагиҳои ноҳия ҳам тариқи худҷорӣ ва ҳам ба воситаи пойгоҳҳои обкаш бо оби полизӣ таъмин мегарданд. امروز موافقی تامینات یابی که در ما نقشه است و شرطنامه بندی شده است، پورا در تمام منطقه‌های خود ناحیه دوستی با خواجگیداران آب پورا تامین کرده است. غیر از خواجگی دیخونی مردم اهالی‌نشین پورا با آب تامین هستند. غیر از کشتی کاری پخته و من دیگه زیرات‌ها کشتی کاری دیوم یعنی که آغاز شده است. بعد از جمع‌آوری حاصل غله‌دانگی ها کشتی کاری یعنی شالگی و دیگر نوعی محصولات کشاورزی کشیده شده و پورا با آب تامین هستند. در ناحیه 10060 گکتار این زمین‌های کارم آبی که با خواجگی داخل دارد و این چنین 2000 گکتار زمینی که با نزدیک اهالی تعلق دارد پورا با آب تامین شده هستند. در 7 کاسکاد یعنی که 7 قطعه دو قطعه یعنی که دو پایگاه آبکشی در منطقه نو زمین و 5 قطعه در پایگاه آبکشی در منطقه
гароти бо об таъмин ҳастанд ва дар 5 канал пурра об ҳаст. албатта рӯи сурху чашми серу ободии дастурхони мардум аз баракати меҳнати ҳалолу софдилонаи марди деҳқон аст. замин худ хони пуранвои марди деҳқон аст ки ҳама нозу неъматҳои дунё болои он панҳ гардидааст. ин аст ки ҳамеша ва дар ҳар як баромадҳояшон пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон пайваста таъкид менамоянд ки мо вазифа дорем ки дар чунин вазъият ба рушди соҳаи кишоварзӣ беш аз ҳар вақти дигар диққати аввалиндараҷа дода кишти зироатҳо ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро боз ҳам зиёд кунем ва бозори истеъмолии мамлакатро дар ҳама фаслҳои сол бо маводи озуқа таъмин намоем. танҳо бо саъю талоши ҳарчи бештари ҳар як шаҳрванди кишвар ва истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда аз ҷумла обу замин мо метавонем ба ҳадафҳои стратегии кишвар таъмин намудани фаровонии бозори истеъмолӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолии мамлакат муваффақ гардем. барои афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мо ҳамаи имкониятҳои зарурӣ пеш аз ҳама обу замин, таҷриба, деҳқонони асил ва мардуми заҳматқарин дорем. президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат, муҳтарам эмомалӣ раҳмон. маҳз ана ҳамин таъкид ва дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки мардум онро бо эҳсоси баланди ватандорию ватандӯстӣ сармашқи кору пайкори худ намуда ҷавобан ба дастуру ҳидоятҳои раҳнамусози сарвари дурандеш ва ояндабини худ сидқан меҳнат мекунанд ва бо меҳнати софдилонаашон ҳам зиндагию рӯзгорашонро обод ва ҳам бозори истеъмолиро бо маҳсулоти тару тоза таъмин менамоянд. ҳамчунин дар амалӣ намудани ҳадафи стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзишманд мегузоранд.